дар паёми навбатии худ раиси ҷумҳур дар масъалаи асосии сиёсати давлатии дохилии кишвар ҳам дар масъалаи сиёсати бурунмарзии кишвар як қатор факту рақамҳо, далелҳо ва суханронӣ намуданд. Инчунин дар паёми солонаи худ раиси ҷумҳур дар масъалаи самтҳои гуногуни хоҷагии халқ, дар самтҳои гуногуни илму техника, иқтисодиёт, рушди иқтисодиёти ҷумҳури Туркистон ва ғайраҳо ба намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Туркистон суханрониҳои хеле зиёде баррасӣ намудаанд. Инчунин дар дигар соҳаҳои гуногуни самтҳои гуногуни хоҷагии халқ суханрониҳои хеле зиёд намуданд раиси ҷумҳур. маҳз дар самтҳои соҳаи маориф ва илм бештар дар масъалаи омӯзонидани насли ҷавон ба вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Туркистон як қатор дастуру супоришҳои хеле ҷолиб супоридаанд. Масъалаи асосии ин омӯзонидани насли ҷавон, яъне дар тайёр намудани кадрҳои баландихтисос ба ҳисоб меравад. Инчунин дар суханрониҳои худ раиси ҷумҳур дар соҳаи маориф ва илм бештар ба омӯзонидани насли ҷавон нисбат ба фанҳои дақиқ, яъне илмҳои дақиқ, дар рушди фанҳои дақиқ, табиатшиносӣ, риёзӣ, инчунин дар фанҳои технологияи иттилоотӣ суҳбатҳои зиёд намуданд. Аз суханрониҳои раиси ҷумҳур ба хулосаи омадан мумкин аст ки, яъне ба ақидаи раиси ҷумҳур вақти он расидааст ки мо ҳам чун мисли давлатҳои абарқудрат, мисли давлатҳои тараққикарда ба технологияи муосир, яъне технологияи рақамии иттилоотӣ бояд ки қадам монем. Чунки рушди иқтисодиёти ҷумҳурӣ хеле вобаста аз фанҳои дақиқ, инчунин аз фанҳои иттилоотии рақамӣ вобастагии хеле калон дорад. Ба ин хотир мо ҳам устодони донишгоҳи миллӣ аз ин фурсат истифода намуда дар тайёр кардани наслҳои ҷавон барои омӯзонидани насли ҷавон нисбат ба фанҳои дақиқ, фанҳои риёзӣ, табиатшиносӣ ва технологияи иттилоотӣ аз фурсат истифода мебарем. кӯшиш мекунем ки барои тарбияи насли ҷавон содиқона дар таълим тарбия нисбат ба насли ҷавон кор ва фаъолият намоем. Чунки аз тарафи ҷаҳониён маълум аст ки асри 21 асри илму техника, пешравии тараққиёти илму техника, ҷаҳони компютер аст, технологияи иттилоотӣ аст. яъне асри 21 аз тарафи ҷаҳониён асри илм ва инноватсия эълон гардидааст. мо низ кӯшиш мекунем як зумра устодони кафедраи техникаи ҳисоббарор, машинаи ҳисоббарор, системаҳо ва шабакаҳои назди факултети донишгоҳи миллии Тоҷикистон таи 2 соли ахир мешавад ки дар фанҳои дақиқ, курсҳои махсус масъалаи барномаҳои нави иттилоотиро ба роҳ монда истодаем ки донишҷӯёни ин ихтисос аз нуқтаи назари ихтисос бояд ҳамчун муҳандис дар самтҳои гуногуни илму техника, дар корҳои ҳам иҷтимоӣ, ҳам бонкӣ, ҳам риёзӣ, ҳам маориф ва дигар самтҳои хоҷагии халқ кор ва фаъолият намоянд. ба ин хотир мо як зумра устодони кафедраи мошинаҳои ҳисоббарор, системаҳо ва шабакаҳо дар назди кафедра барномаҳои нави технологияи иттилоотиро ба роҳ монда истодаем ки тариқи ин барномаҳо шогирдони мо, донишҷӯёни мо имкон надоранд ки корҳои гуногунро дар самтҳои гуногуни хоҷагии халқ, яъне дар саноати техникаи электронӣ ва дигар молу маводи масолиҳи техникӣ ба роҳ гузоранд. мақсади асосӣ дар таълим тарбия намудани насли ҷавон ба ҳисоб меравад. мақсад дорем ки ҷавонони кафедраро, яъне ихтисоси факултетро
با تکنولوژی زمان معاصر که عین حال این تکنولوژی در تمام خوجگی خلق در سمت‌های گوناگون من در نظر دارم، هم در سمت معارف، هم در ساحه معارف، هم در ساحه تلکامونیکاسیا، در ساحه کارهای بانکی، اجتماعی، تکنیکای الکترونی خیلی ضرورن، لازم هستند. مقصد داریم، امید داریم که شاگردان ما بعد از ختم فاکولته در ساحه‌های گوناگون علم تکنیکا همچون متخصص کار و فعالیت می نمایند.